ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотӣ навид аст мустақиман манзури шумо дар студия Малоҳат Назар Шозода. тавре қаблан хабар дода будем, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ дар ноҳияи Данғара қарор доранд. Дар доираи ин сафар рӯзи гузашта сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни парвариш ва нашъунамои зироати кишоварзӣ дар кооперативи истеҳсолии Сомонҷон ва хоҷагии деҳқонии Эмоми Аъзам шинос шуданд. 16 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара бо ҷараёни парвариш ва нашъунамои зироати кишоварзӣ дар кооперативи истеҳсолии Сомонҷон ва хоҷагии деҳқонии Эмоми Аъзам шинос шуданд. зимни боздид аз хоҷагии деҳқонии Эмоми Аъзам иттилоъ дода шуд, ки он соли 2009 дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта масоҳати умумии боғҳои он 70 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорон бо истифода аз таҷрибаи пешрафта ва риояи агротехника дар майдони 25 гектар гелос, 4 гектар шафтолу, 2 гектар зардолу ва дигар навъи дарахтони мевадиҳандаро, ки ба минтақа мутобиқ аст, парвариш менамоянд. аҳли заҳмати хоҷагӣ дар парвариш ва нигаҳубини боғҳо таҷрибаи ғанӣ андӯхта, то пурра ба ҳосил даромадани ниҳолҳо байни қаторҳои онҳоро самаранок истифода мебаранд. дар баробари пешниҳод ба бозорҳои дохиливу хориҷӣ ҳамзамон ба миқдори зиёд дар сардхона низ маҳсулот захира мекунанд. мо кишоварзони ноҳияи Данғара бо дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳия кӯшиш карда истодаем, ки боғҳои содиротӣ ва мевадиҳандаро зиёд намоем. ки шумо мебинед гелосҳои содиротӣ ба ҳосил омад. соли 2018 мо ин гелосҳоро шунонда будем. имрӯз ҳосили нағз ба даст овардем. дар баробари ин бо дар мо пахтакорӣ, ғаллакориро ба роҳ мондагӣ, пиёз, картошка ҳам мекунем. оянда ният дорем, ки бозам бо як кӯшишу ғайрат дар саҳми кишоварзӣ саҳми худро бидоронем. барои мо боғдорони ноҳия боиси ифтихор аст, ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ин меваҳои шаҳдбори хоҷагии деҳқонии Эмоми Аъзам дидан карданд. мо боғдорон кӯшиш мекунем, ки саҳми худро дар таъмини амнияти озуқаворӣ гузорем. дар боғи гелоси хоҷагии деҳқонии Эмоми Аъзам асосан навъҳои барвақтии бурлат ва кардия парвариш мегардад, ки ба иқлими минтақа тобовар буда барои содирот низ мувофиқ мебошанд. сипас пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни парвариш ва нашъунамои зироати кишоварзӣ дар кооперативи истеҳсолии Сомонҷон шинос шуданд. мавриди зикр аст, ки кооперативи истеҳсолии Сомонҷон бисёрсоҳа буда хоҷагидорон бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ба кишту парвариши сабзавоту полезӣ, ғалладона, зироати техникӣ ва боғу тогзор машғул мебошанд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар кооперативи истеҳсолии Сомонҷон дар майдони 800 гектар гандум, 15 гектар зағир, 180 гектар ҷав, 190 гектар пахта, 52 гектар сабзавоту полезӣ ва дар 34 гектар ҷувори макаидон кишт карда шудааст, ки ҳама нашъунамои хуб доранд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар боғҳои хоҷагӣ ба парвариши дарахтони мевадиҳанда аз ҷумла бодом, шафтолу ва олуи сиёҳ шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки дар кооперативи истеҳсолии Сомонҷон дар масоҳати беш аз 480 гектар боғҳо бунёд ёфтааст, ки аз он 180 гектар себ, 75 гектар бодом, 100 гектар олу, 12 гектар чормағз, 6 гектар ангур, 6 гектар нок ва 3 гектарро боғи гелос ташкил медиҳад. дар ин хоҷагӣ масоҳати боғҳои интенсивӣ низ тадриҷан зиёд карда мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияти назарраси хоҷагидорони кооперативи истеҳсолии Сомонҷонро намуна арзёбӣ карда, ба меҳнати садоқатмандонаи аҳли заҳмат баҳои баланд доданд. мо ҳозир дар кооперативи истеҳсолии Сомонҷон қарор дорем. дар боғи кооперативи истеҳсолии Сомонҷон мо имсол боғҳои нав бунёд намудем. дар масоҳати 8 гектар боғи нав бунёд намудем. олуи сиёҳолу стенли барқарор намудем. мо умед дорем ҳам дарахтҳои имсол нав шунондагимон ба соли дигар нашр навои хуб ба даст меорем. дар баробари таъмин намудани бозори дохилӣ инчунин ба хориҷи мамлакат низ содирот менамоем.
дар хоҷагии Сомонҷон зимни шиносоӣ бо рафти парвариши сабзавоту полезӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нашъунамои пиёзи барвақтӣ ки қариб расидааст ва пиёзи кишти такрорӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда ба масъулон барои риояи қоидаҳои агротехникӣ ва агробизнеси муосир дастуру тавсияҳои судбахш доданд. тавре иттилоъ доданд, ҳосили интизорӣ аз ҳар гектари пиёзи барвақтӣ 500 центнер аст. ҳамчунин зикр гардид, ки дар ин мавзеъ 35 гектар замини лалмии бекор ба таври қатрагӣ шодоб ва ба гардиши кишоварзии обӣ дароварда шудааст. дар доираи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва вазорату идораҳои мамлакат бо бунёди як қатор иншооти ҷашнӣ, ки ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара сохтмонашон идома дорад, шинос шуданд. раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва роҳбарони вазорату идораҳои мамлакат дар доираи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иншооти ҷашнӣ дар ноҳияи Данғара шинос шуда, иқдоми бунёдкориву созандагиро намунаи ибрат арзёбӣ намуданд. нақшаи пешбинишудаи бунёдкориҳо ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара ҳамагӣ 165 иншоотро дар бар мегирад, вале иҷрои корҳои созандагиву ободонӣ аз нақша ба маротиб зиёд буда 456 иншоотро ташкил медиҳад. вусъати бесобиқаи корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар ноҳияи Данғара намунаи ибрат ва қобили пайравӣ мебошад. нахуст ҳайати меҳмонон дар деҳаи бульёни поён ҳавзи парвариши моҳӣ ва мавзеи истироҳатиро дидан намуданд. ҳавзи моҳипарварӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёд шуда, масоҳати он 4 гектарро ташкил медиҳад. баъд аз шиносоӣ бо мавзеи истироҳатӣ, ҳайати меҳмонон бо шароити муассисаи нави таълимии рақами 11 деҳаи мазкур шинос шуданд. солҳои қабл хонандагон дар бинои як ошёна таҳсил мекарданд. дар доираи сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ дар ин ҷо бинои нави муассисаи таълимӣ сохта шуд, ки акнун хонандагони хуштолеи ин деҳаи дурдасти ноҳияи Данғара соҳиби мактаби замонавӣ гардида таҳсили худро дар бинои нав идома медиҳанд. муассисаи таълимӣ барои 1080 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нав, хонандагон дар шароити боз ҳам беҳтар ба донишандӯзӣ фаро гирифта шуданд. бинои пешинаи муассисаи мазкур аз нав таъмир гардида, ҳамчун кӯдакистони рақами 9 барои 300 кӯдак хизмат мерасонад. шароити муассисаи томактабӣ барои тарбия ва ба таҳсил фаро гирифтани кӯдакон мутобиқ мебошад. шахсони саховатпеша дар баробари фароҳам овардани шароити таълим барои кӯдакону наврасон, ҳамчунин ҷиҳати ба тарзи ҳаёти солим фаро гирифтани онҳо саҳм мегузоранд. бунёди майдончаи варзишӣ далели ин гуфтаҳост. иншооти варзишӣ имкон медиҳад, ки кӯдакону наврасон дар вақтҳои муайян ба обу тоби бадан машғул шаванд. иқдоми соҳибкорони бонангу номуси ноҳияи Данғара намунаи ибрат барои ҳар як фарди ба ору номуси миллат мебошад. раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва роҳбарони вазорату идораҳои мамлакат аз иншоотҳои деҳаи Хуррамзамин дида намуданд. дар деҳаи Хуррамзамини ҷамоати деҳоти Исмат Шарифи ноҳияи Данғара низ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бо ҷалби соҳибкорону сокинон корҳои ободонӣ, аз ҷумла битонпӯш намудани роҳравҳои деҳа дар масофаи 2,5 километр, насби истгоҳи барқӣ, сохтмони муассисаҳои томактабӣ барои 300 кӯдак ба нақша гирифта шудааст, ки корҳои сохтмонӣ дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. дар деҳаи Хуррамзамин аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шири Хуррамзамин сохта ба истифода дода шудааст. корхона иқтидор дорад, ки дар як шабона рӯз 1,5 тонна ширро коркар намояд. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Хуррамзамин ноҳияи Данғара барои истеҳсоли маҳсулотҳои ширӣ аз ҷумла яхмозҳо, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шири Хуррамзамин ноҳияи Данғара, ки дар ин ҷо зиёда аз 12 намуди маҳсулотҳо истеҳсол карда мешавад, ба истифода дода шуд. маҳсулотҳои мо асосан вилояти Хатлон, ноҳияҳои Темурмалик, ноҳияи Балҷон, ноҳияи Восе аз ҷумла ба шаҳри Душанбе пешкаси Мизоҷон карда мешавад. дар ҷамъияти масъулияташ маҳдуди шири Хуррамзамин ноҳияи Данғара дар шароити ҳозира 21 нафар коргарон фаъолият карда истодаанд.
шахсони саховатпешаи ин деҳа шумораи аҳолиро ба инобат гирифта як маркази ташхис ва табобатро муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти тиббӣ сохта ба истифода доданд. Маркази солимгардонӣ аз ду ошиёна иборат буда, дар он шуъбаи ултрасадо ва ҳуҷраи дандонпизишк фаъолият мекунад. Чунин иқдоми соҳибкорони деҳаи Хуррамзамин аз он шаҳодат медиҳад, ки имрӯз ҷавонмардони ватандӯст дар доираи иқдомҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ободии маҳал саҳм мегузоранд. имрӯз ҷавонмардони ватандӯст дар доираи иқдомҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ободии маҳал саҳмгузоранд. Барои 300 нафар кӯдак дар деҳаи мазкур сохтмони бинои дууошиёнаи томактабӣ ба нақша гирифта шудааст, ки корҳои сохтмонӣ дар он бо маром идома дорад. Бунёди майдони парчам дар деҳа аз он шаҳодат медиҳад, ки соҳибкорон дар баробари сохтмони иншооти таъиноти гуногун ба муқаддасоти миллӣ арҷу эҳтироми хоса мегузоранд. Майдони парчам барои истироҳату фароғати сокинони деҳа бунёд шуда, дар он шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. Дар маҷмӯъ дар деҳаи Хуррамзамин шахсони саховатпеша бо дасти дили пок барои бунёду навсозии иншооти гуногун камари ҳиммат бастанд. дар баробари дигар деҳаҳои ҷамоати деҳоти Исмат Шариф бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар деҳаи Булёни Боло муассисаи таълимии рақами 15 барои 1600 хонанда дар ду баст мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. иқдоми мазкур шаҳодат аз он медиҳад, ки ғамхории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф назаррас аст. минбаъд хонандагон дар шароити боз ҳам беҳтар ба таълим фаро гирифта мешаванд. бо назардошти он ки маориф дар сиясати иҷтимоии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи афзалиятнок эҳтироф шудааст, дар ҳама ҷамоату деҳоти ноҳияи Данғара дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст бунёду навсозии муассисаҳои таълимӣ идома дода мешавад. кӯдакистони рақами 8 низ бахшида ба ин ҷашни муқаддаси миллӣ сохта ба истифода дода шуд, ки дар он 85 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. дар кӯдакистон барои гузарондани машғулиятҳо ҳуҷраҳои дорои шароити хуб омода мебошад. дар баробари ин бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ 18 километр роҳи мошингарди деҳа пурра асфалтпӯш карда шудааст. дар тадбирҳои ободониву созандагӣ сокинони бедордилу заҳматпешаи деҳаи Зулол низ фаъолона ширкат варзида, дар бунёду навсозӣ як қатори иншооти муҳим саҳми арзандаи худро гузоштанд. соҳибкорони бонангу номуси деҳаи Ғарғараи ҷамоати Корез низ барои сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ сехи рангуборкунии мато ва бинои маъмурии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Каримро сохта ба истифода доданд. корхонаҳои Файзи Карим, Файзи Алӣ, корхонаҳои Мушки Модар, ҳамин корхонаҳоро ҳамаро дар ҳамин 35-солагӣ сохта ба истифода додем, ки ба пуррагӣ фаъолият мекунад. дар инҷа коркард мекунем, матҳо истеҳсол мекунем, рангубор мекунем, кисиҳои дузандагӣ ҳастанд, пешвои муаззами миллат бисёр соҳибкорон дастгирӣ мекунанд. мо ҳам низ минбаъд низ кӯшиш мекунем, ки дар ободии ҳамин деҳа, дар ободии ноҳия, дар ободии ҷумҳурии Тоҷикистон як саҳми арзандаи худамонро гузорем. шумораи умумии коргарон 250 нафарро ташкил дода, 80% кормандонро занону бонувон ташкил медиҳад. шукронаи сулҳу ваҳдат, шукронаи тинҷиву амонии давлат, шукронаи сарвари боақлу бохиратро мекунем, ки мо модарони даврони истиқлол дар зери партавафшонии парчами диёр дар осмони соф беғубор зиндагонӣ менамоем. ва шукргузор аз он ҳастем, ки муҳтарам пешвои миллат зан модару ҷузъи ҷудонашавандаи давлат ҳисобидааст. ба ин боварӣ пешвои миллат сазовор гардида, мо модарони корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Карим дар деҳаи Ғарғара аз таи дили кор намуда дар ободонии Тоҷикистони азизамон саҳми худро мегузаронем. дар идомаи ҳамин тадбирҳои ободонӣ дар деҳаи мазкур корхонаи истеҳсоли равғани ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Алӣ, коргоҳи дузандагӣ, ошхонаи миллӣ ва меҳмонхона сохта шуд, ки барои таъмини аҳолӣ бо ҷои кор ва беҳтар шудани сатҳи зиндагии сокинон замина гузошт. ман ҳамчун як сокини деҳаи Ғарғара миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки имрӯз маҳз бо дастури ҳидоятҳои падаронаи он кас соҳибкорон дастгирӣ ёфта истоданд ва онҳо чунин иншоотҳои муҳими барои рӯзмарраи мардум сохта истоданд. маҳз дар деҳаи Ғарғара бо ташаббуси соҳибкорон корхонаи равған, корхонаи Мушки Модар, ки истеҳсоли моеъҳои шӯянда, ресанда, ки дар онҷо занон ба дузандагӣ, Файзи Карим, Файзи Алим кор мекунад, ки
дар файзи карим зиёда аз 250 нафар занони хонашин ва духтарон ба кор таъмин карда шуданд. аз номи тамоми сокинони деҳа миннатдории хешро мерасонам ки имрӯз шароит мусоид карданд ки занони хонашин ҳам бо ҷои кор таъмин шаванд. аз ҷониби соҳибкорон низ роҳҳои байни деҳа асфалтпӯш карда шуданд ки барои рафтуомади мардум мисол солҳои пеш агар азоб мекашиданд дар фасли сармову боронӣ имрӯз озод наметавонанд ки дар як муддати кӯтоҳ рафта ба деҳаҳои ҳамсоя расанд. ҷавонмардони хештаншинос талош доранд ки иншооти нотамом аз ҷумла сохтмони бинои дуошёнаи муассисаи томактабӣ барои 300 кӯдак дар деҳаи уштурак низ аз ҷониби шахсони саховатпеша ҳавзи кооперативии тиҷоратии моҳипарварии Кайоннуш ба истифода дода шудааст. раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва роҳбарони вазорату идораҳо зимни шиносоӣ бо сохтмони беш аз 10 иншооти таъиноти гуногун дар деҳаи пушинги ноҳияи Данғара иқдоми соҳибкорони маҳаллиро самараи неки замони соҳибистиқлолӣ ва ташаббусҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ намуда вусъати созандагиҳоро намунаи ибрат маънидод карданд. иншооте ки дар деҳаи пушинги ноҳияи Данғара сохтмони онҳо бо вусъат идома дорад, муассисаи таълимӣ барои 2160 хонанда, як қасри фарҳанг ва 2 муассисаи томактабӣ барои 600 кӯдак мебошад. ин ҳама дастовард ва музаффариятҳо бо шарофати суботу амнияти комили кишвар ва ҳидояту роҳнамоиҳои хиратмандонаву созандаи пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омаданд. соҳибкорону ҷавонмардони ватандӯст барои тақвияти ташаббусҳои созандаи пешвои миллат иқдомҳои ободониро вусъат мебахшанд, то ки дар роҳи шукуфоии ин гӯшаи зебоманзари диёр саҳми арзандаву шоистаи худро гузоранд. 16 май раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва намояндагони вобасташудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати шиносоӣ аз иншооти дорои тарҳу таъиноти гуногун ба ноҳияи Данғара ташриф оварданд. ҳайати меҳмонон нахуст дар ҷамоати деҳоти Себистон аз фаъолияти беморхонаи минтақавии деҳаи Себистон дидан карданд. беморхона тарҳи муосир дошта аз ҷониби соҳибкорон бо ҳадафи баланд бардоштани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба сокинон бунёд шудааст. наздик ба 50 нафар кормандони тиб имкон доранд ки бо истифода аз муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ сокинонро дар шароити мусоид ба ташхису муолиҷа фаро гиранд. миннатдории худро ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкорони ватандӯст мерасонем ки чунин беморхонаи замонавиро сохта мавриди истифода қарор доданд. пеш мо дар беморхона кор мекардем ки ба талабот ҷавобгӯ набуд. имрӯз бо дастгирии онҳо ба мо беморхонаи замонавӣ сохта мавриди истифода қарор доданд ки бо таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои миллат ваъда медиҳем ки сатҳи хизматрасонии тиббиро ба мардум бозам беҳтар ва хубтар ба роҳ монем. сипас ҳайати меҳмонон аз фаъолияти муассисаи давлатии маркази рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касбии муосир шинос шуданд. дар ин марказ 15 нафар занону бонувон ба шуғли дузандагӣ машғул буда дар асоси фармоиш ва талаботи мизоҷон маҳсулот омода мекунанд. омӯзиши забонҳои русӣ, англисӣ ва технологияи компютерӣ низ дар марказ ба таври васеъ роҳандозӣ шудааст. иншоот аз ҷониби соҳибкорони ҷамоат ба ифтихори истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд карда шуд. мо модарон дар ин деҳа шукрона пеш аз ҳама барои истиқлолият мекунем дар озодӣ, дар осмони софу беғубори давлати худ ки саҳми беандозаи ҷаноби олӣ дар ин ободӣ, дар ин истиқлолият, дар ин беҳбудии зиндагии мо модарону омӯзгорон аст. шукронаи истиқлолияти имрӯзаи мо ки мо соҳиби муассисаҳои беҳтарин шудаем, соҳиби беморхонаҳои замонавӣ шудаем, корхонаҳои хуби замонавӣ дар деҳаи мо имрӯз бунёд шуда истодааст ва саҳми беандозаи соҳибкорони ватанӣ дар деҳаи мо бар алохиз карда мешавад ки соҳибкорони ба нанг ба номус аст ки деҳаи хушманзараи мо рӯзто рӯз ободу зебо шуда истодааст ки таваҷҷӯҳи ҳар як шаҳрванде ки ба дохили ин деҳа гузашта меравад диққат ҷалбкунанда шудааст. боздид аз шиносоии раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва намояндагони вобасташудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз иншооти сохташудаи соҳибкорон дар ҷамоати деҳоти сафобахш идома ёфт. ҳайати меҳмонон нахуст дар деҳоти Гулафшон бо фаъолияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32 шинос шуданд.
муассиса дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастурҳои роҳбари давлат вобаста ба рушди соҳаи илму маориф аз ҷониби соҳибкорон сохта шудааст. дар 12 синфхонаи барҳаво ва муҷаҳҳаз бо аёниятҳои хониш барои хонандагон шароити хуби омӯзиши илмҳои замони муосир фароҳам оварда шудааст. дар ҳамин ҷо ҳайати меҳмонон аз корпоративи тиҷоратии Чашмаи Нур дидан намуданд. масоҳати умумии боғҳо дар корпоративи тиҷоратии Чашмаи Нур 380 гектарро ташкил намуда, дар он 191,468 ҳазор беғ, ниҳолу дарахтони гуногун парвариш меёбад. ҳайати меҳмонон дар ҷамоати деҳоти Сафобахш аз фаъолияти маркази Нури Хират боздид намуданд. маркази Нури Хират ки аз ҷониби бародарон давлатзодаҳо бунёд шуда, дар шаклҳои зиёди хизматрасонӣ аз ҷумла таъмири чархҳо, масолеҳи сохтмонӣ, синфи дузандагӣ, дукони оҳангарӣ, кошонаи ҳусн, маркази омӯзиши забонҳо ва дукони дузандагӣ ба сокинону меҳмонон пешниҳод мегардад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 ки дар деҳаи Кӯли Суфиён сохта шудааст, бештар мавриди таваҷҷӯҳи меҳмонон қарор гирифт. муассиса бо тарҳи муосир бунёд шуда, дорои шароити хуби омӯзиши илмҳои замони муосир аст. синфхонаҳои компютерӣ, физика, химия, биология, китобхона ва дигар шароити фароҳам овардашуда ба раванди аз худнамоии илму дониши хонандагон такони хуб мебахшад. раисони шаҳру ноҳияҳо дар идома аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 барои 528 хонанда дар Дуб аст ва беморхонаи марказии байниноҳиявии деҳаи Талхуби ноҳияи Данғара боздид намуда, ба онҳо лоиҳаи бунёди иншооти хизматрасонӣ ва боғи парчами давлатӣ муаррифӣ карда шуд. сипас меҳмонон аз маркази фарҳангии деҳаи Сафобахш боздид намуданд. маркази фарҳангӣ бо 168 ҷойи нишаст бунёд шуда, барои баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ пешбинӣ шудааст. ҳамаи иншооти ба ҳайати меҳмонон муаррифишуда аз ҷониби соҳибкорон бунёд шуданд ки ин иқдом метавонад намунаи олии ватандӯстӣ бошад. миннатдорем аз соҳибкорон, аввал аз ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар деҳаи мо иқа навигариё шидан, ина қасри фарҳанг, иқа кучора мунфарш кардан. занои хонанишини мо имрӯз соҳиби кор шидан, чандин корхонаро бунёд кардан. ман ҳамчун як зани хонанишини имрӯз соҳиби корам ва ҳиссаи худро дар хонадон мерасонам. аввал аз ҷаноби олӣ ва ба тамоми ҳамаи соҳибкорон миннатдорам. мо ёд надоштем ки ҳамин қишлоқи мо ҳамин хеле ободонӣ шавад, беҳбудӣ шавад. миннатдоримона ба ҷаноби олӣ, ба соҳибкорони ҳамин деҳаи Оқсу, Сафобахш миннатдоримона мерасонем. мо ай ҳамиҳо миннатдор ки ҳамин раҳмона соз кардиянд, шурӯъ кардиянд, хонаҳомона фасон кардиянд. дар баробари ин соҳибкорон ба нақшаи ободонии сохтмони кӯдакистон барои ба таълим фаро гирифтани 300 кӯдакро ворид карданд. ҳамин аст садоқат ба миллату давлат. раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва намояндагони вобасташудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз шиносоӣ аз раванди корҳои ободонӣ дар ҷамоатҳои деҳоти Себистону Сафобахш ба ҷамоати деҳоти Пушинг ташриф оварданд. ҳайати меҳмонон аз иншооти соҳаи маориф, тандурустӣ, фарҳангу варзиш ва лоиҳаи корхонаҳои саноатӣ ки аз ҷониби соҳибкорон сохта мешаванд шинос шуда, ташаббуси шахсони саховатпеша дар ҷамоати деҳоти Пушингро шоистаи таҳсин гуфтанд. истиқболи ҳайати меҳмонон дар ҷамоати деҳоти Сангтудаи ноҳияи Данғара намунаи олии меҳмондӯстии сокинони ҷамоатро бозгӯ намуд. раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва намояндагони вобасташудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нахуст аз кӯдакистони рақами 1 боздид намуданд. кӯдакистон дар заминаи супоришҳои роҳбари давлат бо мақсади фарогирии бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ аз ҷониби гурӯҳи соҳибкорон бунёд карда шуд. таълими 100 нафар дустурӯякон аз ҷониби мураббияҳои соҳибтахассус бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ дар шароити мусоид гузаронида мешавад. дар 5 деҳаи ҷамоати деҳоти Сангтудаи ноҳияи Данғара 16643 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунад. таҳлилҳои омурӣ нуфузи аҳолӣ дар ҷамоатро ҳамасола дар ҳоли афзоиш нишон медиҳад. ин раванд талабот ба бунёди муассисаҳои таълимӣ ва таъсиси кӯдакистонҳои навро зиёд мекунад. аз ин лиҳоз сокинон ба хусус шахсони саховатпеша ба ҳалли масъалаҳои марбут ба соҳаи илму маориф таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, то истиқбол аз 35-мин солгарди истиқлолияти давлатӣ муассисаҳои таҳсилотӣ ва кӯдакистонҳои нав бунёд мекунанд. ҳоло дар ҳудуди ҷамоат сохтмони 2 кӯдакистон идома дорад. ҳар ду иншоот дар заминаи
таваҷҷӯҳ ва супориши роҳбари давлат роҷеъ ба бунёди ҳатмии кӯдакистонҳо дар маҳаллаҳои дорои 100 оила аз тарафи соҳибкорони ватандӯст сохта мешаванд. раисони шаҳру ноҳияҳо аз фаъолияти хоҷагии деҳқонии навободи ҷамоати деҳоти Сангтуда шинос шуданд. майдони киш дар хоҷагии деҳқонии Навобод 160 гектарро ташкил менамояд. хоҷагӣ пурра бо оби полезӣ таъмин буда дар он ғалладонагиҳо, зироатҳои техникӣ ва сабзавот кишту парвариш карда мешавад. майдони боғ дар хоҷагии деҳқонии Навобод 10 гектар буда масъулон ҳадаф доранд ки дар оянда ба бунёди токзор оғоз намоянд. гирифтани аз 2 то 3 ҳосил дар як сол таҷрибаи хуби истифодаи замин ва риояи қоидаҳои дурусти агротехникӣ аз ҷониби деҳқононро бозгӯ мекунад. нақши онҳо дар ғановати бозори истеъмолӣ ва содироти меваю сабзавот ба дигар кишварҳо назаррас аст. соли 2024 дар хоҷагии деҳқонии Навобод 270 тонна маҳсулот ҷамъоварӣ карда шуд. ин нишондод дар қиёс ба як соли пеш 50 тонна зиёд мебошад. роҳбари хоҷагӣ Сироҷиддин Бекназаров мегӯяд ки бо истифода аз иқлими мусоид ва техникаҳои муосири соҳавӣ ҳосилнокиро дар соли ҷорӣ ба 350 тонна баробар хоҳанд кард. ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешрафт, шукуфоӣ ва пирӯзии ҳар як давлат нахуст аз мактабу маориф ва илму дониш вобаста аст. аз ин лиҳоз роҳбари давлат дар паёми навбатӣ ҳукумати мамлакат, вазорати маориф ва илм ва роҳбарони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатиро вазифадор карданд ки бо дар назардошти афзоиши аҳолӣ ва зиёд шудани кӯдакону наврасон тадбирҳо андешида дар 5 соли оянда барои фарогирии 50% кӯдакони сину соли томактабӣ бунёди 800 муассисаи томактабӣ ва беш аз 1000 муассисаи таҳсилоти умумиро таъмин намоянд. дар заминаи ҳамин дастуру супоришҳои роҳбари давлат бунёди муассисаҳои таҳсилотӣ дар ноҳияи Данғара вусъат дода мешавад. ба ифтихори истиқболи шоиста аз 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ дар ноҳия 27 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бунёд шуда дар 12 иншоот корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. ман ҷурахонова Сумайя, хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақам 29 ноҳияи Данғара мебошам. ман дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гаштам. дар раванди бартарафсозии норасоии ҷойи нишаст ва дар шароити хуб ба таҳсил фаро гирифтани хонандагон дар ноҳияи Данғара шахсони саховатпеша низ ҳиссаи арзанда мегузоранд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 82 дар деҳаи Навободи ҷамоати деҳоти Сангтуда далели ҳамин гуфтаҳост ки аз ҷониби соҳибкор Фаридун Саидзода барои 400 хонанда дар 2 баст сохта шудааст. иншоот дуошиёна буда 8 синфхона, китобхона, хонаи омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон дорад. ман Каримова Шосанам, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 82 ноҳияи Данғара мебошам. ман дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи намунаи сеҳи хондан ва аз ёд кардани адабиёти кӯдакона иштирок намуда сазовори ҷойи намоён гардидам ва мехоҳам ки аз соли оянд кӯшиш намуда сазовори ҷойи ифтихорӣ гардам. раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва намояндагони вобасташудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар идомаи шиносоӣ аз раванди ободонӣ дар ҷамоати деҳоти Сангтуда аз хоҷагии деҳқонии дӯстӣ боздид намуданд. хоҷагӣ дар майдони 35 аз 159 гектар таъсис дода шуда, раванди киштукор ва ҷамъоварии ҳосил аз ҷониби 32 нафар сокинони таҷрибадор сурат мегирад. дар ин хоҷагӣ аслан пахта, картошка, помидору бодиринг ва зироати хӯроки чорво кишту парвариш карда мешавад. дар ҷамоати деҳоти Сангтудаи ноҳияи Данғара 129 хоҷагии деҳқонӣ мавҷуд аст. фаъолияти онҳо дар ғановати бозори истеъмолӣ ва дастрасии сокинон бо маҳсулоти тозаи хушсифат шоиста арзёбӣ мегардад. беморхонаи минтақавии деҳаи Гулистон ки аз ҷониби соҳибкорон бунёд ва бо муосиртарин дастгоҳу лавозимоти тиббӣ ҷиҳозонида шудааст, имкони дар ҳама вақт дастрасӣ доштани сокинони ҷамоати деҳоти Сангтударо ба хизматрасониҳои баландсифати тиббӣ таъмин намуд. ин нуқтаро масъулин зимни боздиди раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва намояндагони вобасташудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз беморхона иброз доштанд. ҳама шӯъбаҳои беморхона бо муосиртарин таҷҳизоти соҳавӣ таъмин буда дар он 44 нафар бо кор таъмин гардид. беморхона бо воситаи нақлиёти ёрии таъҷилӣ таъмин буда маводи дороворӣ ба қадри кофӣ захира карда шудааст. роҳ аз маркази ноҳия то ҷамоати деҳоти Сангтуда 43 километр аст. ҳаракат тавассути ҳама намуди воситаи нақлиёт бидуни мушкилот сурат мегирад. чун ватандӯстӣ ва ҳамаромии сокинон аз ташаббусҳои созандаи роҳбари давлат боиси пурра таъмиру асфалтпӯш шудани ин масир гардид. дар баробари дигар ноҳияҳо дар ноҳияи Данғара аз он ҷумла дар ҷамоати деҳоти Сангтуда сокинон
камари ҳиммат баста дар ободии меҳан сайю кӯшиш карда истоданд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Сантуда чӣ хеле шумо шоҳид ҳастед, бунёди кӯдакистонҳо, бунёди муассисаҳои таълимӣ, кашонидани хати оби нӯшокӣ, хати оби полезӣ ва дигар корҳо бо маром рафта истодааст. раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва намояндагони вобасташудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста аз деҳоти дурдаст будан Сангтударо намунае аз гӯшаҳои дар ҳоли рушд қарор доштаи кишвар гуфтанд. шукуфоӣ ва рушди ин деҳоти хушманзар аз лиҳози муттаҳид будани соҳибкорон атрофи сиёсати ободгаронаи роҳбари давлат таъмин мегардад. 32 иншооти ҷашнӣ ба ифтихори истиқбол аз 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ дар нақша буда то имрӯз пурра, бунёд ва мавриди истифода қарор дода шуданд. дар ин тадбир ҳиссаи онҳое низ зиёд аст ки рушди меҳанро болотар аз сафар ба ҳаҷ гуфтаву маблағҳои ҷамъовардаи худро дар рушду ободонии маҳалли зист сарф карданд. бунёди роҳҳо, иншооти соҳаи маориф, тандурустӣ, фарҳангу варзиш, рушди соҳаи кишоварзӣ, насби трансформаторҳо ва кашидани хатҳои интиқоли қувваи барқ, таъмини сокинон бо оби нӯшокӣ ва полезӣ аз ҷумлаи тадбирҳои маҳсуб меёбанд ки дар ҷамоати деҳоти Сангтуда бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ иҷро мешаванд. рӯи даст гирифтани чунин иқдомҳои шоиста ки бозгӯи ғурури шахсони ватандӯст аст, симои ҷамоатро диданӣ ва сифати зиндагии сокинонро беҳтару хубтар кардааст. бо мушоҳида аз муттаҳид будани сокинон аз ҷумла соҳибкорон мо умед дорем ки дар оянда ин гӯшаи диёр боз ҳам ободу зебо мешавад. ҳавзе ки шумо мебинед, ин албатта як канали обгузар буд. сокинони ин диёр маблағи сафари ҳаҷи худро дар ин гӯшаи диёр сарф намуданд. хостанд ки анамун баҳри саргарм будани кӯдакон ва дар фасли гармо обозӣ карданашон хизмат расонанд. таваҷҷӯҳи сокинони ҷамоати деҳоти Сангтуда дар ташаккули соҳаи фарҳанг ва рушди ҳунарҳои мардумӣ низ зиёд мушоҳида мешавад. маҳсули дасти онҳо дар чорабиниҳои гуногуни дохилу хориҷ тоҷиконро ҳамчун миллати аз қадим соҳибҳунар муаррифӣ менамояд. бозид ва шиносоии раисони шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва намояндагони вобасташудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз раванди ободонӣ дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати деҳоти Пушинг идома ёфт. ҷамоати деҳоти Пушинг аз ҷумлаи калонтарин ҷамоатҳо дар ҳудуди ноҳияи Данғара мебошад. дар заминаи рӯйдаст гирифтани тадбирҳои ободонӣ аз ҷониби шахсони ватандӯст, ҷамоати деҳоти Пушинг имрӯз ба яке аз гӯшаҳои ободу зебо мубаддал гаштааст. ҳоло дар ҷамоат корҳои сохтмонӣ дар 10 иншооти дорои тарҳ ва таъиноти гуногун идома дорад. дар ҷамоат бунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо ҷалби 200 нафар сокини маҳаллӣ идома дошта ба сифати корҳои сохтмонӣ таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. муассиса барои ба таҳсил фаро гирифтани 2160 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шуда, масъулин барои дар муҳлати муайян бунёд кардани он тадбирҳои ҷиддӣ роҳандозӣ менамоянд. бинои ҷамоат низ тибқи нақша то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бо тарҳи муосир бунёд карда мешавад. барои ба таҳсилоти томактабӣ фаро гирифтани кӯдакон аз ҷониби соҳибкорон, сохтмони 2 кӯдакистон барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 600 кӯдак идома дорад. бунёд ва мавриди истифода қарор додани корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ низ дар ин гӯшаи диёр дар маркази таваҷҷӯҳи масъулин қарор дорад. ҳоло корҳои сохтмонӣ дар 5 иншооти соҳаи саноат идома дорад ки бунёди он ба таъсиси 100 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор замина хоҳад гузошт. оқилона истифода намудани замин дар ҷамоати деҳоти Пушинг дар маркази таваҷҷӯҳи сокинон қарор дорад. аҳли заҳмат аз заминҳои назди ҳавлигӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамасола аз 2 то 3